ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбати барномаи иттилоъоти ахбор аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Ойшаи Саттор. 24 октябр дар шаҳри Қазон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҳамоиши БРИКС ҷам бо раиси ҷумҳурии Татористони Федератсияи Русия Рустам Минниханов мулоқот намуданд. 24 октябр дар шаҳри Қазон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҳамоиши БРИКС ҷам бо раиси ҷумҳурии Татористон Рустам Минниханов мулоқот намуданд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози вохӯрӣ барои пазироии самимӣ изҳори сипос карданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки дар доираи шарикии стратегӣ ва ҳампаймонӣ бо Русия масоили ҳамкорӣ бо минтақаҳои он аз ҷумла Татористон дар маркази таваҷҷӯҳи доимии мо қарор дорад. таъкид шуд ки саҳми Татористон дар ҳаҷми умумии гардиши мол миёни Тоҷикистону Русия беш аз $50 миллион амрикоиро ташкил медиҳад ва бо назардошти имконоти мавҷуда мумкин аст ин нишондод боло бардошта шавад. ҷонибҳо вазъ ва дурнамои ҳамкории Тоҷикистон ва ҷумҳурии Татористонро баррасӣ карда ба рушду тавсеяи робитаҳо дар соҳаҳои тиҷорат, сармоягузорӣ, металлургия, маъдан, нафту газ, саноати химия, сабук ва хӯрокворӣ, дорусозӣ ва сохтмон диққати хоса зоҳир карданд. густариши ҳамкорӣ дар бахшҳои энергетика, кишоварзӣ ва сайёҳӣ, робитаҳои фарҳангию гуманитарӣ аз ҷумла дар соҳаи маориф зарур шумурда шуд. ҳамчунин доир ба дигар масоили мавриди таваҷҷӯҳи дуҷониб гуфтагӯи судманд сурат гирифт. 24 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Қазони Федератсияи Русия дар вохӯрии БРИКС ҷам БРИКС ва ҷануби ҷаҳонӣ сохтмони якҷояи ҷаҳонӣ беҳтар иштирок ва суханронӣ намуданд. 24 октябр дар шаҳри Қазон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрии БРИКС ҷам ва БРИКС ва ҷаҳони ҷануб бунёди якҷояи ҷаҳони беҳтар иштирок ва суханронӣ намуданд. дар суханронии худ сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи роҳбарони давлатҳои иштирокдори ҳамоишро ба масъалаҳои мубрам ва воқеияти кунунии вазъи байналмилалӣ ҷалб карданд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки имрӯз муттаҳидсозии кӯшишҳо барои таъмини сулҳи пойдор, амну субот ва рушди устувор беш аз ҳарвақта зарур аст. дар ин зимн сарвари давлати мо аз пешниҳоди нави худ дар маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба қабули қатномаи махсус 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда ёдовар шуда эзҳори умед намуданд ки ин ташаббус мавриди тарафдории ҳамаҷониба қарор хоҳад гирифт. дар робита ба равандҳои хатарангези сиёсӣ, таҳдидҳои терроризми байналмилалӣ, ифротгароӣ, тунгароӣ, киберҷинояткорӣ, гардиши ғайриқонунии силоҳ ва маводи мухаддир, инчунин дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромарзӣ, президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки Тоҷикистон пайваста ҷонибдори густариши ҳамкорӣ бо тамоми шарикони байналмилалӣ дар мубориза бо ин таҳдиду хатарҳо мебошад. ҳамчунин таъкид гардид ки аз ин рӯ давлати мо дар доираи раванди душанбе дар самти мубориза бо терроризм ва маблағгузории он ҳамкории бисёрҷониба ба роҳ мондааст. аз рушди бениҳоят хавфноки вазъ дар ховари миёна ва авҷ гирифтани низоъҳо ки боиси талафоти зиёд дар байни аҳолии осоишта гардидааст изҳори нигаронӣ карда шуд. сарвари давлати мо иброз доштанд ки ҳама гуна масъалаҳои баҳсбарангез, низоъ ва ихтилофҳоро метавон бо роҳи сиёсӣ ва дипломатӣ ҳал намуд. мушкилоти дигаре ки президенти кишвари мо ба он таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд ин оқибатҳои тағйирёбии иқлим ва офатҳои табиӣ фоҷиабор мебошад. сарвари давлати мо ёдовар шуданд ки моҳи майи соли 2025 Тоҷикистон тибқи қатномаи маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид баргузор намудани конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳоро дар шаҳри Душанбе ба нақша гирифтааст ва аз сарони давлатҳо даъват карданд ки дар ин чорабинии муҳими байналмилалӣ иштирок намоянд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон андешидани тадбирҳои амалӣ барои гузаштан ба иқтисоди сабзро ки ҷузъи муҳимтарини он энергетикаи сабз мебошад ниҳоят муҳим шумурданд. гуфта шуд ки танҳо ҳамкорӣ густурда барои наслҳои оянда дар сайёраи умумии мо замин шароити мусоиди зиндагӣ фароҳам оварда метавонад. калиди расидан ба ин ҳадафҳои наҷиб рушди минбаъдаи муколамаи тамаддунҳо номида шуд. дар фароварди сухан сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки ҷаҳони ҷануб бо нуфузи худ дар равандҳои глобалӣ ва имконоташ метавонад ҳамаҷониба ҷаҳду талошҳоро ба бунёди ояндаи беҳтар сафарбар намояд.
дар шаҳри душанбе форуми панҷуми олимони кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил давоми 2 рӯз идома кард. Дар форуми мазкур олимону донишмандон, ходимони ҷамъиятию давлатӣ ва муҳаққиқони ҷавон аз кишварҳои аъзо иштирок ва суханронӣ намуданд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. давоми 2 рӯз мешавад ки дар шаҳри душанбе форуми панҷуми олимони аъзои давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор мегардад. дар форум намояндагони вазорату идораҳои дахлдор, профессорон ва олимону донишмандон иштирок намуданд. дар форум зиёда аз 70 нафар олимону муҳаққиқони варзида, роҳбарияти муассисаҳои илмии кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок ва суханронӣ намуданд. ҳадаф аз баргузории форум фаъолсозӣ ва рушди ҳамкориҳои илмию техникӣ байни давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, оғози тадқиқоти муштарак, таҳияи пешниҳодҳои оид ба рушди сиёсати инноватсионии давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, таҳким ва густариши ҳамкориҳои илмию техникӣ ва гуманитарӣ байни академияи илмии давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, таҳлили ҳолат ва дурнамои рушди илми фундаменталӣ, роҳҳои такмили ҳамкориҳои илмӣ дар давраи рақамӣ, оммавии илм ва фаъолияти илмӣ дар байни ҷавонони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил, нишон додани аҳамият ва зарурати ҷорӣ намудани донишҳои илмӣ дар соҳаҳои гуногуни ҷомеа, ташаккули сиёсати ҳаракати байналхалқии олимон ва мутахассисони ҷавон дар ҷомеаи касбии давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил мебошад. инчун дар форум таъкид гардид ки ба масъалаи ба илм ҷалб намудани мутахассисони ҷавон диққати махсус додан зарур аст. дар баробари ин нигоҳ доштани мутахассисони ҷавон, таъмини афзоиши касбии онҳо ва фароҳам овардани шароити зарурии иҷтимоӣ низ муҳим аст. дар ин сам фаъолияти роли советҳои олимони ҷавон бояд ба таҳия ва татбиқи лоиҳаҳои якҷояи мақсадноки илмӣ, ташаккули таклифҳо оид ба ҳамкории илмию техникӣ фаъолонатар ҷалб карда шаванд. шарҳи мавзӯи дигар. дар шаҳри ҳисор бештар аз 4300 гектар токзор мавҷуд буда, асосан ангури навъи тоифӣ парвариш карда мешавад. ҳоло хоҷагиҳои деҳқонӣ ба ҷамъоварӣ ва захира дар сардхонаҳо, инчунин содироти ин навъи меваҷот машғуланд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. боғу токпарварӣ яке аз соҳаҳои асосии комплекси агросаноатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, ҳамасола аз ҳисоби заминҳои бекорхобида ва талу теппаҳо майдони боғу токзор бештар карда мешавад. шаҳри ҳисорро дар бозорҳои истеъмолии дохилӣ ва берун аз он ангури навъи тоифӣ ки дар заминҳои ғайриобии минтақаҳои наздикӯҳӣ парвариш ва истеҳсол карда мешаванд, муаррифӣ намудааст. чунин токзорҳо дар ҷамоатҳои деҳоти алмосӣ ва хонақоҳи кӯҳӣ мавҷуд аст. манзараи майдонҳои парвариши боғу токзор бозгӯи он аст ки аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳқонӣ ба кори худ дилгарм буда, дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳмгузорӣ менамоянд. боғу токпарварӣ яке аз соҳаҳои асосии комплекси агросаноатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, ҳар сол рушд карда истодааст. бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон 2077 гектар бунёди боғу токзор дар заминҳои лалмӣ намудем, ки ҳамасола аз ҳисоби аҳолӣ наздики 1,5-2,000 нафарро бо ҷойи кори доимӣ мавсимӣ таъмин карда истодаем. мувофиқи дурнамои истеҳсолии саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ имсол нисбат ба солҳои қаблӣ ҳосили бештар гирифта истодаанд. бо назардошти таъсири манфии сардиҳои мавсими гузашта, аҳли заҳмат талош намуданд ки бо иҷрои меъёру қоидаҳои агротехникӣ, махсусан барқарор кардани майдони боғҳо, фаровонии ҳосилро ба қадри зарурӣ таъмин намоянд. ба хотири тақвияти иқтидори содиротӣ ва таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тоза, дар ҳудуди шаҳри ҳисор наздики 40 сардхонаи хурду калон мавҷуд мебошад ки барои нигоҳдории маҳсулоти истеҳсолшуда дар давраи тирамоҳу зимистон пешбинӣ гардидааст. дар шаҳри ҳисор айни ҳол дар 4300 гектар майдони ангурзор мавҷуд буда, нигоҳ накарда ба ин ки соли гузашта аз таъсири хунукии бисёри ангурҳое ки мисол ангурзорҳо, токзорҳо хушк шуда буданд, аз меҳнати пурмашаққат, меҳнати хуби деҳқонон ангурзорҳо аз нав барқарор карда шуд. айни ҳол дар ангурзорҳо аз ҳар гектар наздик то 80-90 сентинер ҳосил гирифта истодаанд. дар шаҳри ҳисор наздик 40 адад сардхонаҳо мавҷуданд ки дар он наздик 2000 тонна мевагӣ захира карда шудааст.
با استفاده از شرایط و امکانات‌های فراهم گردیده زحمتکشان و باغپروران می‌توانند از نتیجه فعالیت پرثمر فایده خوب اقتصادی به دست آورند و در این زمینه ساکنان محلی را موقتاً با جای کار تامین نمایند که این تجربه در دهات الماسی و خانقاه کوهی شهر ایسار به راه مانده شده است. از اینجاست که در خواجگی‌های کلان انگورپرور این شب و روز صدها نفر کارگران محلی با جمع‌آوری انگور، بندوبست آن در قوطی‌ها و انتقال و جابجاگذاری در سردخانه‌ها مشغول بوده با 2 وقت خوراک گرم و معاش هر روزه تامین کرده شده‌اند. این کار موسمی برای ساکنان دهه‌های اطراف الکی به شغل اساسی تبدیل یافته از دوره نرم‌کنی بیخی نهالان تا جمع‌آوری حاصل پخته رسیده ادامه می‌یابد. این زمان سهامداران خواجگی‌های انگورپرور با جمع‌آوری حاصل تیار مشغول بوده با محصولات تر و تازه بازارهای استعمالی را تامین نموده، همزمان این نوع میوه‌جات را به کشورهای خارج صادرات کرده ایستادند. از جمله صادرات انگور از این موضع حالا توسط تاجران محلی به فدراسیون روسیه و جمهوری قزاقستان به راه مانده شده است. مورد به ذکر است که جهت رشد ساحه باغ و تاکپروری طی سالهای آخر در مملکت یک قطار برنامه‌های دولتی عاید به رشد ساحه راه‌اندازی گردیده بنیاد باغ و تاکزار به مراتب زیاد می‌گردد و نشاندهنده‌های صادرات میوه‌جات نیز سال تا سال بالا می‌رود. فریدون سبحان، صدرالدین ابراهیم، شهر حصار. اخبار. در مرکز بین المللی نمایشگاه شهر دوشنبه نمایشگاه بین المللی اونیورسالی تاجیکستان 2024 آغاز گردید که تا 26 اکتبر ادامه می‌یابد. گزارش زین‌العابدین سلامی‌دین. شهر دوشنبه به مرکز برگزاری چاره‌بینی‌های مهم تبدیل یافته، توجه عالمیان به آن بیش از هر وقت دیگر افزوده ایستاده است. همین است که در پایتخت مملکت نمایشگاه‌های سطح بین المللی تشکیل و برگزار کرده می‌شوند. در مرکز بین المللی نمایشگاه شهر دوشنبه اکسپو سنتر با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان نمایشگاه بین المللی اونیورسالی تاجیکستان 2024 که در آن مال و محصولات زیاده از 100 شرکت و کارخانه‌های وطنی و خارجی از 10 دولت دنیا به نمایش گذاشته شده است دایر گردید. نمایشگاه اونیورسالی تاجیکستان چون پلتفرم‌ای خاص برای معرفی محصولات استحصالی وطنی، نمایش دستاوردهای شرکت‌های استحصالی و رابطه استواری کارخانه‌های جمهوری تاجیکستان با شرکت‌های خارجی از سال 2019 این جانب عمل می‌نماید. در نمایشگاه مذکور بیش از 100 شرکت و کارخانه‌های با نفوذ تاجیکستان، روسیه، ازبکستان، چین، پاکستان و ایران مال و محصولات و خدمت‌رسانی‌های خود را در سمت بانکی، کشاورزی، ماشینسازی، صنعت کیمیا، داروسازی، صنعت سبک و صنعت خوراکواری به نمایش گذاشتند. Ильдар Рахматуллин. Я представляю завод «Продмаш», город Самара, Российская Федерация. Мы производим металлоконструкции для дорожной отрасли, для безопасности дорожного движения. Производим ограждения, барьерные, пешеходные, опоры, освещения. Сейчас активно работаем по рынку вашей страны, Таджикистана. Предлагаем наши конструкции, потому что у нас в России очень много, в России мы являемся одним из лидеров, и очень много инновационных патентов, инновационных продуктов, которые и у нас проявились, успешно продаются, и хотелось бы также на ваш рынок вводить их, успешно предлагать ограждения для безопасности дорожного движения. من نماینده شرکت ساتورن 1 پرینوا گلنمو. شرکت ما از سال 2013 فعالیتش را سر نموده تا این جانب محصولات نیازی خلق را استحصال می نماید. شرکت ما اشیاء شیمیایی استحصال می نماید. مثلا مایع برای دست، مایع برای تیره‌شویی، مایع برای ظرفشویی. ما خوشحال از آنیم که این سال هم باز در همین یک نمایشگاه سطح بلند اشتراک می‌کنیم. هدف از برگزاری نمایشگاه جمع آوردن استحصال کنندگان مال و محصولات و خدمت‌رسانی‌ها، تقویت کارها در سمت معرفی امکانیت‌ها و اقتدارهای جمهوری در عرصه بین المللی و جلب بیشتر سرمایه خارجی در ساحه‌های مختلف اقتصاد ملی، رشد همکاری‌های سودمند، وارد نمودن تجهیزات و تکنولوژی‌های زمانوی به کشور، تشکیل کارخانه‌های استحصالی کارکرد اشیاء خام وطنی و بدین وسیله تشکیل نمودن جای‌های نوی کاری. اینچنین استحصال محصولات نهایی رقابت‌پذیر به صادرات نگرانیده شده ارزیابی می‌گردد.
мақсади асосии баргузор намудани чунин чорабиниҳо ин пеш аз ҳама расидан ба ҳадафҳои миллии стратегӣ мебошад, аз ҷумла ҳадафи чоруми стратегии саноати кунунии кишвар мебошад ва бояд қайд намуд ки дар доираи иштирок ва пас аз анҷоми чунин иштирокҳо як қатор созишномаҳои ҳамкориҳо ба имзо расонида мешавад. соли панҷум аст ки аз ҷониби палатаи савдо ва санъати ҷумҳурии тоҷикистон ҳама сола аз 4 то 5 намоишгоҳҳо дар дохили кишвар баргузор гардида. ҳамчунин дар намоишгоҳ маҳсулот ва намудҳои гуногуни хизматрасониҳои ширкатҳои бонуфузи ватанӣ ки ҳам дар бозорҳои дохилӣ ва ҳам хориҷи кишвар мебошанд муаррифӣ шуданд. дар намоишгоҳ намояндагони тиҷоратӣ имконият доранд ки шарикони нав пайдо намоянд. ҳамзамон сокинон низ метавонанд аз ин намоишгоҳ молҳои саноатиро дастрас намоянд. дар намоишгоҳ фазои хубу имкониятҳои фаррох барои шиносоии меҳмонон бо маҳсулоти инноватсионӣ, маҳсулоти нави саноатии ширкатҳо фароҳам оварда шудааст. баргузории чунин намоишгоҳҳо ҷиҳати густариши соҳаи саноат, инчунин муаррифии имконият ва иқтидори истеҳсолии кишвар дар сатҳи байналмилалӣ ва ҳамкорӣ бо шарикони тиҷоратие ки аз хориҷи кишвар ба Тоҷикистон ташриф овардаанд мусоидати фаъол хоҳад кард. яке аз қадимтарин ҷашнҳои халқи тоҷик меҳргон мебошад ва ҳамасола дар мавсими ҷамъоварии ҳосил таҷлил карда мешавад. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкорони мо. таъриху фарҳанг ва тамаддуни қадимии тоҷикон собит месозад ки ҳаёти инсоният бо олами атроф, табиату коинот робитаи ногусастанӣ дошта. ниёгони мо аз қадимулайём барои арҷгузорӣ намудан ба неъматҳои табиат ҷашнҳои гуногун баргузор мекарданд. меҳргон ҷашни дӯстиву рафоқат, пурфайзиву ҷамъоварии ҳосил аст ки аҷдодони мо бо шукӯҳи хоса аз он истиқбол мекарданд. дар давраҳои қадим мардуми орёӣ ки зиндагии онҳо асосан ба зироаткорӣ ва кишоварзӣ вобаста буд, меҳргонро ҳамчун шукргузорӣ ба замин барои ҳосили фаровон ва баракати додаи он ҷашн мегирифтанд. дар ин рӯз мардум ҳосили худро ҷамъ карда шукргузорӣ менамуданд. имрӯз меҳргон як қисми муҳими фарҳанг ва ҳуввияти мардуми тоҷик ва дигар халқҳои орёӣ ба шумор меравад. натиҷа ин ки дар коллеҷи технологии шаҳри душанбе ин ҷашни ниёгон бо эҳтироми хоса таҷлил карда шуд. яке аз расму оинҳои асосии меҳргон ин оростани мизи идона мебошад. бар рӯи миз хӯрокҳои маҳаллӣ, меваҳои тирамоҳӣ, гулҳо ва тӯҳфаҳои дигар мегузоранд. ба ин муносибат ҳар як факултети коллеҷ намудҳои гуногуни зироати кишоварзӣ ва ҳунармандиро ба намоиш гузошта шеъру сурудхонӣ ва шодмонӣ намуданд. гуфта шуд ки ҷашни меҳргон моро ба асли худ ва ба замонҳои гузашта мепайвандад ва ба мо ёдрас мекунад ки бояд ҳосили меҳнати худро қадр кунем ва бо муҳаббату якдилӣ зиндагӣ намоем. аз ин рӯ ҳисоби тақвими офтобии орёиҳои қадим моҳи ҳафтуми сол ки меҳр офтоб номида мешуд ва тақрибан аз 22 сентябр то 22 октябр давом мекард, барои гузаронидани иди меҳргон мувофиқат мекард. калимаи меҳр ба маънои рӯшноӣ, дӯстӣ, муҳаббат ва гармӣ омада дар ин рӯз кишоварзон ба ҷамъоварии ҳосил оғоз мекарданд. ин идро гузаштагони мо бо тантана ҷашн гирифта дар ин рӯз хонаҳо ва ҳавлиҳоро тоза ва либоси идонаро ба бар мекарданд. дастурхони идонаро аз маҳсулоти навҷамъовардашуда меоростанд. инчунин дар рӯзи иди меҳргон сайругашти оммавӣ ташкил карда шуда ҳар як нафар ба назди хешу табор ва дӯстон ба меҳмонӣ рафта ба ҳамдигар тӯҳфаҳо тақдим намуда саломатӣ, хушбахтӣ ва осудагиро мехостанд. биёндагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилооти ахбор ба анҷом мерасад. хайр, саломату сарбаланд ва бо барномаҳои телевизионӣ Тоҷикистон бимонед.